27 ایون президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Шуғнон ба фаъолияти корхонаи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди барги Шоҳтут оғоз бахшиданд. корхонаи барги Шоҳтут дар доираи дастуру ҳидоятҳои роҳбари давлат ва шароити мусоид барои тақвияти рушди истеҳсолоти ватанӣ, таъсиси ҷойҳои кории нав ва таъмини бозору содироти маҳсулот аз ҷониби соҳибкори ватандӯст Моҳпарӣ Саидҳасанова бунёд шудааст. мо масъулини корхона ва соҳибкорони соҳа бо такя ба дастгириву ғамхориҳои пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва дастури ҳидоятҳои ҷаноби олӣ фаъолияти корхонаро тибқи талаботи муосир ба роҳ монда, бо меҳнати софдилонаву содиқона дар пешрафту шукуфоии ватани маҳбубамон Тоҷикистони соҳиби истиқлол саҳми арзандаи худро мегузорем. зимни шиносоӣ ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд, ки иншооти нави саноатӣ дорои 3 хати истеҳсолӣ буда, дар он 3 намуди маҳсулот аз қабили чой аз барги тут ва алафҳои шифобахш, омехтаи тут, зардолу, гармдору, донаҳои зардолу ва бодоми талх дар шакли куфташуда бо бастабандии муосир ва ширинӣ аз тут бо риояи стандартҳои ватанию ҷаҳонӣ бароварда мешавад. таҷҳизоти истеҳсолии корхона насли нав буда, он дар асоси таваҷҷӯҳ ба бахши хусусӣ ва ҷорӣ гардидани имтиёзҳои андозию гумрукӣ аз давлатҳои пешрафтаи ҷаҳон оварда шудааст. дар самти саноаткунонӣ бо сурати кишвар ифтитоҳи корхонаи нави саноатии барги Шоҳтутро ҳамчун иқдоми муҳим ва амалӣ дар самти татбиқи ҳадафҳои стратегии рушди иқтисодии миллӣ, махсусан саноаткунонии бо суръат, саҳю талош ба харҷ дода истодаем. ин корхона бо ҷорӣ намудани технологияҳои муосир ва истифодаи ашёи хоми маҳаллӣ, барги Шоҳтут ба истеҳсоли маҳсулоти рақобатпазир машғул хоҳад буд, ки ба баланд бардоштани иқтидори содиротии кишвар, таъсиси ҷойҳои нави корӣ ва беҳбудии сатҳи зиндагии мардум мусоидат менамояд. корхона аз рӯи самти фаъолият дар вилоят ва ноҳия аввалин буда, иқтидори истеҳсолии он дар як сол то 90 тонна маҳсулоти тайёр аст. маҳсулоти тайёри корхона асосан ба содирот пешбинӣ шудааст. бо бунёд ва ба фаъолият оғоз намудани корхонаи барги Шоҳтут дар ноҳияи Шуғнон, 15 сокини маҳаллӣ бо кор ва маоши хуб таъмин шуда, шумораи умумии коргарон дар ояндаи наздик бо ворид намудани хатҳои нави технологӣ 1 баробар зиёд карда мешавад. дар мавсими ҷамъоварии ҳосил ва гиёҳҳои шифобахш шумораи коргарон бештар мегардад. ашёи хом аз хоҷагиҳои деҳқонии ноҳия ва гиёҳҳои шифобахш аз табиат ҷамъоварӣ карда мешавад, ки ин ба таъмини фаъолияти муназзами корхона мусоидат менамояд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иқдоми соҳибкорро барои дар шароити кӯҳистон бунёд намудани чунин корхонаи саноатӣ намунаи ибрат гуфта, таъкид намуданд, ки ин тадбир метавонад ба истифодаи имкониятҳои табиӣ, пешгирӣ аз талафёбии маҳсулоти боғот, беҳтар шудани сатҳи зиндагии сокинон ва афзоиши иқтидори содироти мамлакат мусоидат намояд.